идомаи хониши бадеии романи мавҷи муқтадир. Пулот саҳарӣ ба хати канал ҷойи кори бинокорон баромад. Турахонов бо як гурӯҳ колхозчиёне, ки супориши худро барзиёд иҷро карда буданд, ба раён рафта ҳанӯз барнагашта буд. прораби минтақа Пулотро бо чеҳраи кушод пешвоз гирифт ва Махсумчаро ба назди худ даъват карда фармуд, ки дар бораи таъиноти коргари нав ғамхорӣ намояд. бахмалиёнро бо хӯроквории колхоз таъмин мекард. Махсумча вазифадор буд, ки дар вақташ хӯрокворӣ расонида оварда, нигаҳ дорад ва тақсим кунад. Пулот ба ҳар ҳол нафаҳмид, ки номи ин одам Махсумча аст ё лақабаш. агар ӯро танҳо Махсум мегуфтанд, Пулот ҳеҷ тааҷҷуб намекард. аммо Махсумча номидан ӯро ҳурмат накардан буд. вай ба хотир овард, ки қаҳрамони як пьеса ҳамин гуна ном дошта, ба шаклу шамоили бенамуди худаш тамоман мувофиқ меомад. ин Махсумча чӣ хел бошад? одамчаи хурди лоғарак, рӯяш ожангдор, монанди себи пажмурда, бо доғҳои кунҷитак ҳам дошт. гӯё аз ягон кас меҳаросида бошад, ба гирду атроф чашм давонда мегардад. аммо ӯ зоҳиран кордон менамояд. дар китфаш сумкаи фарсуда овезон буда, дар паси гӯшаш қаламе дошт. вай фармони прорабро гӯш карда, аз сар то пои Пулотро санҷишкорона аз назар гузаронид. ризомандона сар ҷунбонду бедонавор майда қадам монда рафт. Пулот бесаброна интизор буд, ки кай ба кор шурӯъ мекунад. вақте ки Халилбобо ба дасти вай бели нави оҳанини дастааш навро дод, чашмони вай бо хурсандӣ ва ғолибият барқ заданд. вай мисли кӯдак, ки аз пуфаки рангин шод мешавад, дастаи белро дошта шодӣ мекард ва ба Халилбобо нигоҳ карда миннатдорона механдид. монда нашуда кор кун, писарам, гуфт Халилбобо ба ӯ барори кор хоста. Пулот бо тамоми ҳастиаш ба Халилбобо ташаккур гуфта, белро дӯстдорона дошта истод. ана баъд ба китфаш гузошта ба тарафи канал бо шитоб равон шуд. Халилбобо аз паси вай дер гоҳ бо ҳавас нигоҳ карда гуфт: ин ҷавон оташ аст, беқарор аст, худи падараш Ҳайдарбарин. вай ҳам дар ҷавониаш айнан худи ин буд. саломат бошад. ва пас аз он ки вай ба даруни канал даромада аз назар ғоиб гашт, Халилбобо ба устухона аз пайи кораш рафт. Пулот чунон ба кор шурӯъ кард, ки гӯё ба ҷанг даромада бошад. замин кофтан, занбар бардоштан, занбарғалтаки пурхокро пеш ронда бурдан, ҳамаи ин корҳо барои Пулот шиносо буданд. дар совхоз ин корҳоро вай бо ҳавсала омӯхта буд. барои Пулот муҳимтар аз ҳама он буд, ки вай ба орзуяш расид. ҳисси масъулияти он, ки акнун меҳнати ӯ ба меҳнати ҳазорон бинокорони ғалабагез ҳамроҳ шуда, фосилаи ба кор даромадани сохтмонро наздиктар мекунад, ба қувваи ӯ қувваи нав мебахшид. манзараи аҷоиби сохтмони бузург, авҷи ҳаракати умумихалқӣ ва мақсади ба пеш гузоштани бинокоронро пеши назар оварда, дилаш аз хурсандӣ лабрез мегардид ва ба ӯ кор кардан осон менамуд. халқ беҷо нагуфтааст, ки мақсади равшан ва нияти нек барои инсон ҳамчун ситораи роҳнамо аст. орзую умеди инсон ба ҷӯши чашма шабоҳат дорад, инсонро покиза мекунад. албатта хаёл мекард Пулот, хеле хуб мешуд, агар ба ёрии бинокорон мошинаҳо меомаданд. меҳнати дастӣ меҳнати вазнин ва тоқатфарсо аст. аммо ин меҳнати дастӣ бошад ҳам меҳнат барои музаффарият, барои ҳаёт, барои саросар гулистон шудани ватан, меҳнат
барои бахти халқи он аст. бинобар ин ҳар як бардошта ба замин задани каланд бинокорро ҷисман хаста кунад ҳам, аммо рӯҳан пурқувват мегардонид. ба замин вақте ки радио аз пешрафти ҷанг хушхабарҳо меовард, ин ҳам ҷисми бинокорро мадор мегашту тамоми рӯз дар канал кор авҷ мегирифт. бегоҳӣ Пулот ҳам монанди дигар бинокорон аз кор хаста шуда, устухонҳояш дард карда ба заминкан бармегашт, вале рӯҳан худро сабук мепиндошт. баҳорро Пулот кам медид, зеро ки вай шабҳо, Пулот бошад, рӯз кор мекард. аммо баъзан шабҳо бедор мешуду дергоҳ хобаш набурда менишаст. қариб дар паҳлӯяш дар заминкани ҳамсоя баҳор мехобид. ба хаёлаш чунон менамуд, ки вай сабук нафаскашии ӯро мешунавад ва ҳис мекунад. ва аз ин хаёлот дилаш бо ҳаяҷони гуворо ва меҳрубонӣ пур мешуд. чӣ гуна хобҳое мебинӣ ту, баҳор? хоби хуб бин, баҳор. ягон кас ба хоби ту халал расониданӣ шавад, бигӯ ба ман, худам адаби ӯро дода мемонам. ором бихоб, баҳор. аз дил мегузаронид, Пулот. вай худро паҳлавоне тасаввур мекард, ки оромию осоиши зебосанами афсонавӣ ва сеҳршударо муҳофизат мекунад ва ҳар кадом як ҳодисаҳои фавқулодаро хаёл мекард, ки онҳо барои аз хавфу хатари мудҳиш халос кардани баҳор ба ӯ имконият медоданд. Пулот дар кор ҳам баҳорро дар паҳлӯи худ ҳис мекард. ба назараш чунон менамуд, ки баҳор ҳамеша кори ӯро хурдагирона таҳти назорат гирифта мегардад. бинобар он Пулот кӯшиш мекард дар назди духтар худро дар ҳиҷолат гузошта рӯсиёҳ нашавад. эҳа, чӣ қадар чашмони ҷиддӣ, чашмони меҳрубон дар вақти кораш ба ӯ менигаристанд. на ин ки чашмони баҳор ва дугонаҳои вай, балки чашмони падараш, модараш, чашмони Рустам, Никитин, Баҳодурбобо ва ғайраҳо, чашмони ватан ба ӯ назора мекарданд. вай ҳис менамуд, ки ҳама ин чашмҳо ба ӯ менигаранд ва чӣ будани мондагиро надониста кор мекард. аз нағз пеш рафтани кори худ шоду мамнун гардида, ба кораш, ба хулқаш бо чашмони одамони хеле боҳурмат ва азиз менигарист. ва агар андаке душворӣ пеш меомад, рӯҳан сахт азоб мекашид, зеро ки он вақт дар ин чашмон вай нисбат ба худ таассуф ва таънаро медид. бо чашмони дӯстон ва одамон боҳурмат ба худаш нигоҳ кардани ӯ, ин нишонаи ба худ серталаб буданаш буд. дери нагузашта ба сохтмон гурӯҳи нави бахмалиён омаданд. Турахонов дар район бо коре банд шуда монда буд. ба минтақаи кор барои суҳбат кардан ба навомадагон агитатор омад. суҳбат вақти танаффуси нисфирӯзӣ дар соҳили канал давом кард. агитатор дар болои хоктепае нишаст, ки ба чашми ҳама намудор бошад. колхозчиён дар пеш ва паҳлӯи ӯ дар рӯи хоки мулоим ҷой гирифтанд. Пулот ба онҳо наздик омада, агитаторро диду дар ҳайрат монда, абрӯ дар ҳам кашид. вай Анвар буд. ҳиссиёти нахустине, ки ӯро фаро гирифт, хурсандӣ буд. аммо вай дарҳол хиёнати Анварро ба хотир оварду авзоаш беҷо гашт. чеҳраашро туршу пешонаашро чин кард. рост аст, ки ранҷидани хотираш барои ӯро ҳарисона ва ба мафтуни гӯш кардан монеъ нашуд. барои Анвар суханпардозии зоҳирӣ ки бегона буд, вай бо як маром сода ва фаҳмо гап мезад. фикру ақида ва ҳиссиёти худро рӯйрост ва самимона ифода мекард. эҳсосоти вай бо вусъат ҳамчун баҳр, на чун баҳре, ки мавҷҳояш шиддатнок боло мешаванд, балки чун баҳри ором буданд. ба мисли дарё пурзур, аммо чун он дарёе буданд, ки
аз соҳил баромада намеравад. барои ҷоннок кардани суҳбат аз шеърҳои шоирони пешинамон ва шоирони беҳтарини замонамон аз ёд мехонд. анвар он рӯз ба бинокорон дар бораи ҷангҳои шиддатноки Волга як хотираи худро нақл кард. дар он ҷо мо ҳар як баландиро бо дандонҳоямон маҳкам газида муҳофизат мекардем, фақат ин ки ба душман надиҳем. ана ҳамин гуна кӯҳталро взводи лейтенанти хурд Егоров ҳимоя мекард. баландӣ дар он атроф ба ҳама намоён. андаке пеш баромада коре карда онро нигоҳ медоштем. агар ин мавқеъро фашистони немис ишғол мекарданд, ҳамаи қисмҳои мо чун дар рӯи каф ба онҳо намоён мешуданд. бо ҳар роҳу восита мо бояд онро нигоҳ дорем. аммо чӣ тавр? солдатҳои мо фақат чанд нафар монда буданд. ҳанӯз дараки омадани қувваҳои ёрирасон набуд. хушунҳоямон ки барои шаҳр меҷангиданд пароканда буданд. фашистони гитлерӣ дар пеши ҳамон баландӣ дар хандақҳои монанди лонаҳои курмуш чуқур камин гирифта ва нуқтаҳои оташфишони онҳо пурқувват буданд. ҷанг барои баландӣ дар муддати аз 3 ҳафта зиёдтар давом мекард. фашистон ба баландӣ чандин карат ҳамла намуданд, аммо взводи Егоров ҳамлаи онҳоро ҳар дафъа зада мегардонид. дӯстон, ман ба шумо бояд аз рӯи виҷдон бигӯям, ки вазъият ниҳоят тезутун буд. фашистон оғӯштаи хун мешуданд, қурбониҳои бисёре медоданд, аммо наметавонистанд пеш раванд, лекин қафо низ намегаштанд. аз афти кор ин вазъият ба ҷони онҳо расид, ки як рӯз саҳарӣ ба баландӣ аз тӯбҳо ва миномётҳо оташи тӯфонӣ баронданд. ҷанговарони мо фаҳмиданд фашистон ба ҳуҷуми қатъӣ гузаштанианд. онҳо дар хандақҳои чуқур панаҳ шуданд. минаҳо, гулӯлаҳои тӯб бошад ба кӯҳтал чун жола мерехтанд. хаёл мекардӣ, ки онро якпорагӣ ба ҳар тараф паҳн пароканда мепартоянд. чангашро ба осмон мебароварданд. гумбур ба ҳадде, ки ба гӯш пахта халонӣ ҳам ҳеҷ фоидае надошт. аз хандақҳои мо ягон тире паронда намешуд. аз афташ фашистони гитлерӣ хаёл карданд, ки яке ҳам намонда ҳамаро зада нобуд сохтанд. якбора ба ҳамла гузаштанд. ба тарафи кӯҳтал медавиданд, ки медонад, ки байни худ чиҳо мегуфтанд, худи малах бар ин меомаданд. онҳо медавиданду аммо ҳеҷ кас муқобилият нишон намедиёд. ин онҳоро боз саргармтар кард. ҷанговарони мо медиданд, ки онҳо аз шнапс хуб кайф карданд. аз доду фарёди ваҳшиёна ва бетартибии онҳо мастиашон маълум буд. медавиданду ба ҳар тараф мекалавиданд. ҳамин хел гапу корҳо. онҳо ғалабаашонро пешакӣ ҷашн гирифта ба зери кӯҳтал омада буданд, ки ҷанговарони мо чунон тирпаронии шиддатнок оғоз намуданд ва аз ин воқеаи ғайри чашмдошт фашистон гаранг шуда монданд. онҳоро аз сангарҳои боэътимод пулемётҳоямон тирборон мекарданд. мерганҳоямон аз камингоҳҳо истода бо тирҳои нишонрас мечиданд. фашистҳо сарҳояшонро бардошта натавониста ба замин хобида ва бо шикамашон хазида чун харчангҳо ақиб рафтанд. ҳамон рӯз онҳо боз як 10 бор ҳамла оварда ба ҳар қадар қурбонӣ бошад ҳам кӯҳталро ба даст оварданӣ шуданд. ва маълум буд, ки ба муқобили мо қувваҳои нав ба нав мефиристоданд. шаб даромад. осмони паси фашистон сурхи лолагун гашт, гӯё ки бо хуни шаҳидони ватан оғӯшта шуда буд. аз торикӣ истифода бурда фашистон ба тарафи кӯҳтал якчанд танк фиристоданд, ки аз афташ теппаро зери чархи танкҳо гузоштанӣ буданд. взводи Егоров
чунон мустаҳкам пинҳон шуда буд, ки қоил мешуд кас. ҳамин ки танкҳо аз нишеби рӯболо баромада гирифтанд, гранатаҳои зидди танкӣ ва шишаҳои оташгиранда ба сӯи он мошинҳои фашистӣ паридан гирифтанд. ҳама ҷоро торикӣ зер карда бошад ҳам паррон ором намегирифт, балки аз ду тараф авҷ мегирифт. мана боз аз байни садои пурдаҳшати паррон дуду фарёди фашистони масту аласт шунида мешуданд. ҷанговарон медиданд, ки ба кӯҳтал боз танкҳо меоянд ва ба ҳар кадоме фашистон ба мисоли пашаҳо ва муррабо часпида меояд. аз паси танкҳо низ фашистони масту аласти бешумор фарёдзанон меомаданд. Егоров худ вазъияро чуқур таҳлил намуда, дар ин бора ба штаб занг зада хабар дод. аз штаб ваъда карданд, ки қувваи иловагӣ мефиристанд. Егоров аз номи ҳамаи солдатҳо савганд ёд намуд, то расида омадани ёрӣ ҷонашонро дареғ надошта, то қатраи хунашон мондан меҷанганд. вай аслан ҷавони қоқинарӯ буд. дар як шаб тамоман қоқ ва мӯйҳояш сафед шуданд. аммо чашмонаш, агарчи ба хонааш фурӯ рафта буданд, чун оташ медурахшиданд. танкҳо бошанд, то рафт наздик меомаданд. тири пулемёти аз танке паронида пулемётчии мо Ваня Потаповро аз саф баровард. вай бо дӯсти худ Аҳмадҷон сухани вопасин гуфтан хоста, лаб кушоданӣ буд, ки хун аз даҳонаш омада чашм пӯшид. аҳмадҷон сари ӯро оҳиста ба замини хандақ гузошта, як дақиқа ба рӯяш нигоҳ карда рост истод. баъд бо кафаш оби чашмашро пок карда, бо ӯ хайрубод гуфт ва худаш ба сари пулемёт нишаст. ин фашистони лаънатиро чунон қир кардан гирифт, ки ба назди ӯ тозон Егоров омад. ба ҷасади Потапов пешпо хӯрд, хомӯш истод. сонӣ ба ёрии Аҳмадҷон шитобид. дар як паҳлӯ бо Туров ном боз як солдат аз рӯяш хун шорида мехобид. ба ӯ тир аз пешонааш зада буд. аҳмадҷон дар болои ҷасади ӯ бисёр наистод. аз қумқума якду ҷуръа об нӯшиду боз ба сари пулемёт рафт. ҳанӯз ба парондан сар накарда, аз китфаш тир хӯрд ва дасти чапаш чун тозиёна овезон монд. аҳмадҷон ярадор бошад ҳам аз пулемёт дур нарафт, то оне ки ба синааш якчанд тири автомати ду фашист расида аз пой наафтонд. онҳо пинҳонӣ ба хандақ ҷаҳида даромада буданд. ба ҳар тараф бетартиб тир паронидан мегирифтанд. Егоров онҳоро аз пистолет паронид ва ниҳоят худаш ба паси пулемёт истод. ҷанговари украинӣ Шевченко дар ғазаб чун оташ сӯхта, гоҳо тӯпи зидди танкиро ба кор меандохт ва гоҳо автоматро ба кор мебурду фрицҳоро ба мисоли тут мерезонд. Шевченко мепарониду, аммо онҳо зиёдтар шуда меомаданд. аз рӯи виҷдон бояд гуфт, ки такрор кард Анвар, ки онҳо беохир омадан мегирифтанд. Шевченко бо овози баланд фарёд мезаду бо ғазаб ҳақорат медод ва мепаронид. ҷанговарони взвод камтар мемонданд. дар ин вақт Ирина ба назди Егоров давида омада, автоматро аз ӯ гирифту фрицҳоро ба дароведан сар кард. ҳай мепарониду мепаронид, аммо Егоров ба сари ӯ дод зада мегуфт, ки бо ярадорон машғул шавад, дареғо ки Ирина дигар гапи Егоровро намешунид. бо тамоми вазнаш ба ӯ такя карда буду автоматро дар дасти сарду шахшудааш маҳкам медошт. акнун Егоров ба тарафи Шевченко нигоҳ кард. Шевченко ҳам ба хоки лаби хандақ биниашро молида абадӣ хобида рафтааст. аз взвод танҳо як командир монда буду чеҳраи Егоров сиёҳ шуда тамоман хушкидааст. вай аз болои ҷасади дӯстонаш ҷаҳида аз пулемёт ба пулемёт мерафт.
фашистонро намегузошт ки ба хандақ наздик шаванд. субҳ медавид. ҳаво вазнин ҳамчун ранги шинели солдатӣ хокистар метобид. ба гӯши Егоров оҳу воҳи маҷрӯҳон расида омада ба дилаш чун теғ мерасид. охир вай аз чанд ҷояш ярадор шуда бошад ҳам намурда буд ва меҷангид. то расида омадани қисмҳои мо ба вай ҳатто мурдан мумкин набуд. дар атрофи вай чандин гранатаҳо таркиданд. аз пораҳои он боз як бор захмдор шуда афтид ва оқибат аз тирпораҳо чок-чок мехобиду гӯё ба гӯшаш садои урра расид, ки ин садои вайёрии омадагон буд. вай ба оринҷаш такя карда аз ҷояш бархостанӣ шуд, лекин қувваташ нарасид ва бо пушташ ба замин афтид. лаҳзае ба ҳуш омада дар болои сараш байрақи парафшонеро дид. он байрақ ранги сурхи банур дошта дар баландӣ гӯё маҳз барои ғолибона ва бовиқорона парафшон шуда истодан, хуни рехташудаи ҳамаи ҷанговаронро ба худ гирифта буд. Егоров бо хурсандӣ як сабук нафас гирифт ва ин нафаси вопасини ӯ буду абадӣ чашм пӯшид. дар ин вақт садое баромад. ба гапи ман гӯш кун, ту агитатор. сухани ӯро бурида касе аз он бинокорон. аз ростӣ ту худат дар байни ҳамон ярадорон будӣ ё не? чунон ҳикоя мекунӣ, ки аз рӯи виҷдон гӯям, ин аҳамият надорад, ки дар байнашон будам ё барои ёрӣ омада будам, гуфт Анвар ва боз суханашро давом додан гирифт. ҷанговарони мо чунон ташнаи интиқом буданд, ки онҳо фашистони нопокро аз хандақҳо зада берун карданд. душманро бо ҳамлаҳои марговар хеле дур ронданд. фидоёни кӯҳдал бошад, дар худи ҳамон ҷо дафн карда шуданд. салюди алвидо баланд садо дод. солдатҳо дар қабристони бародарӣ сарҳои худро поён афканида истоданд. комиссари дивизия низ мегирист, зеро ки партия аз фарзандони содиқи худ ҷудо шуда буд. оре, аксарияти ин ҷанговарон ҳанӯз билети партиявӣ надошта бошанд ҳам, онҳо фарзандони ҳақиқии партия буданд. овози Анвар сустар шуд, аммо ҳар як сухани ӯ ба умқи дили бинокорон рафта таъсир мекард. онҳо ин одамони дилмулоим, ки хешовандони худро ба ҷанг гусолонида буданду аз баъзе хати сиёҳ омада, баъзеашон бедарак, баъзе дар куҷоҳои маҷрӯҳ мехобиданд, гӯё ба хешовандони худ мегиристанд, ашк мерехтанду бодастони дар меҳнати ҳалол дурушт-шудаашон пок мекарданд. риши ҳар кадомашон аз бисёр рехтани оби дидаашон тар шуда буд. Анвар бо диққат ба колхозчиён нигоҳ карду дилаш пур шуда гирьяаш омад. аммо дар гулӯяш оби шуртам ва гарме дармонда, аз ҷояш ҷаҳида бархост ва қадаме пеш гузошта гуфт: дӯстони азиз, аз рӯи виҷдон гӯям, ҳамаамон дар назди Егоров, Ваня Потапов, Аҳмадҷон, Ирина ва Шевченко бар ин чандин фидоиён, ки дар хоки аз душман озод шудаамон ба хоби абадӣ рафтаанд, қарздор ҳастем. қабри аксари онҳо ном надорад, аммо мо ба онҳо ҳайкалҳои зеботарине мегузорем, шаҳрҳо бунёд мекунем, электростансияҳо месозем. мо чунон ҳам нағз кор кунем, ки бародарони мо дар фронт донанд, онҳо беҳуда хун намерезанд. онҳо ояндаи пурнури ватанамонро ҳимоя мекунанд, ояндаи хушбахтонаеро, ки халқи қаҳрамони советӣ бунёди онро мегузорад. ана дар ҳамин вақт гӯё барои хотираи ҳалокшудагон салют дода бошанд, садои таркиши зуре паҳн шуд. дар он тарафи дарьё харсангҳои кӯҳро метаркониданд. дар ҷои таркиш чангу хок сутунвор боло шуда, сангу сангпораҳо то садҳо метр ба атроф, то бомҳои заминканҳо рафта тасаррутусур меафтиданд.
таркиш ишорае буд ба оғози кор. танаффус тамом шуд. колхозчиён, ки ҳоло ҷиддитар шуда буданд, ба сари кор равона буданд. анвар ба он тарафе, ки садои таркиш баланд шуд, лаҳзае нигоҳ карда монд. ин таркиш ба хотири вай рӯзҳои мудҳиши собиқ ҷанговаронаи ӯро оварда буд. колхозчиён, ки ҳанӯз чашмонашон хушк нашуда, дилашон алов мегирифт, каландҳоро ва белҳои оҳанинро гирифта, корро сар карданд. онҳо ҳаҳ-ҳуҳ гӯён хокро канда берун мепартофтанд. даруни канал то рафт чуқуртар мешуд. он рӯз бинокорон аз ҳарвақта беҳтар кор карданд. анвар ҳам ба даруни канал даромада, аз дасти пирамарди мӯй ва ришҳояш сафеди лоғарандом оҳанбелашро гирифта, «Дадоҷон, шумо андак дам гиред», гуфту белро ба замин фурӯ зер кард. дар ҳамин вақт аз куҷое ба гӯши вай овозе омад. ин овози дилу виҷдони софи худи ӯ буд. ӯ дар ниҳон бо худ ба муколима даромад. «Боракалло, Анвар», мегуфт он садо. «Фақат бо даъватҳо қаноатманд намуданат чашмам мерасад. ҳамроҳи бинокорон дар як қатор истода кор карданат эътимод доштам. Ту чунон ки лозим буд меҷангидӣ. ҳоло чунон ки лозим аст барои дигарон кор мекунӣ. барои ту дар зиндагӣ аз ин зиёдтар чизе дар кор не». анвар то дами аз дасташ бели оҳанинро гирифтани мӯйсафед замин мекофту ҳама ин гапҳоеро, ки аз қаҳри дилу виҷдонаш дар гӯши ӯ садо медоданд, мешунид. анвар ба мӯйсафед белро бо дили нохоҳам баргардонид, ки мӯйсафедро ранҷонидан намехост. зеро ҳикояти анвар ӯро ҳам ба ҳаяҷон оварда, дилашро ба кор сахт гарм карда буд. анвар, ки дасташ холӣ монда буд, худро як нав нобоб ҳис кард. аз худаш он тарафтар назараш ба Пулод афтод. Пулод ба анвар нигоҳ намекард. аз афташ тамоман ба кор дода шуда буд. анвар аз он дар ҳайрат монд, ки Пулод барои чӣ ба наздаш наомад. вақте ки вай суҳбат мегузаронид, шояд Пулод набуд. гап дар он ҷост, ки Пулод анварро ҳанӯз тамоман нағз намешинохт. агар мешинохт, вай ҳаргиз намеранҷид ва кина ҳам намегирифт. оре, вай на кӣ будани анварро нағз медонист ва на аз гузаштааш хабаре дошт. анвар ҳам чӣ воқеаҳоро аз сар гузаронидааст, дар бораи онҳо ба ҳеҷ кас ягон чиз намегуфт. Пулод мехост, ки ба назди анвар ояд, аммо ба як ҷаҳде иродаи худро фурӯ менишонд. ҳикояти оддии анвар ба Пулод сахт таъсир кард. орзуи пасандаршавандаи ӯро дар бораи ба фронт рафтан авҷ гиронид. Пулод дида буд, ки ҳикояи анвар бинокоронро низ ба ваҷд овард. онҳо акнун бо чӣ гуна ҷидду ҷаҳди калон ва меҳнати фидокорона дода шуда буданд. аммо вай барои Пулод фақат дӯсти собиқ буд. аз дӯстони ҳанӯз ношинохта ва надидааш бегонатар менамуд. Пулод ба ҳамин гуна хаёлот рафта, худро маҳкамтар медошт ва боз ҳам сахттар кор мекард. аз худаш андак он тарафтар хокро гардонида истодани анварро дида, кӯшиш менамуд, ки ба ӯ нанигараду беҳтар кор кунад. вай бо тамоми қувваташ саргарми иззати нафси худаш шуда буд. ту бо ман дӯст шуда ба ғалабагез омаданам зиддият нишон додӣ, ба ман бовар накардӣ. акнун ман ба ту нишон медиҳам, ки ман чӣ андоза ба кор қобилият дорам. ҳамин гуна фикрро аз дилаш гузаронида ғайрат мекард. занбарғалтакро, ки вай хок канда мерехт, шарикаш кашонида бурда натавониста, саросима мешуд. якбора Пулод дар зери гӯши худ садои хурсандибахши анварро шунид. «Пулод, дӯстам, ту дар ҳамин ҷо ҳастӣ? Зинда боше!»
пулот ки бо бел хок меканд, корашро қатъ накарда, сарашро ба тарафи овоз гардонид. ба Анвар ки дар наздаш табассум карда меистод, як лаҳза нигариста, мулоимтар шуду боз дар як лаҳза пешонаашро чин кард. Не, пулот бо як хандаи ҷураи собиқаш аз гуноҳи ӯ гузашта наметавонад. дар дили пулот чӣ гуна ҳиссиёте ғалаён мекунад. аз он бехабар бо чеҳраи кушод ба китфи ӯ дӯстона Анвар зад. ин қадар ба кор саргарм шудӣ, дӯсташро ҳам намешиносадӣ. исто, як нафас рост кун, Пулот. Пулот ба вай бегунавор нигаристу хокканиро бас кард. вай дар муқобили Анвар дастаи белро дошта ба замин чашм духта меистод. Анвар нохушиеро пай бурд. ба ту чӣ шуд, дӯстам? ҳатто салом доданам намехоҳӣ? ман ҷави туро хонда равидам чӣ? салом, гуфт Пулот бо сардӣ, даст ҳам надода. Анвар қатъи назар аз номеҳрубонии ошкории Пулот дастони сусти ӯро гирифта, сахт фишурду бо ҳаяҷон гуфт: ба виҷдонам қасам, ки ман туро кофта тамоми сохтмонро давр зада баромадам. ҳеҷ мумкин не наомада бошад. вай аз ин гуна йигитҳое аз қавлаш мегаштагӣ не, мегуфтам худ ба худ. ту бошӣ бедарак ки бедарак. аз фол дидан сарам ба дард меомад. бо ӯ чӣ воқеа рӯй дода бошад? як бор вақти ба раён рафтанам, сариро ба қишлоқат даромада туро пурсам, ба кадом як савғоз рафтагӣ гуфтанд. ба ту чӣ шуд, дӯстам? пурсид Анвар. Пулот абрӯ чин карда ба зурӣ гуфт: ту саросима нашав, охир худат ку. ман чӣ? гап зан, барои чӣ забонатро газидӣ? сабр кун. Пулот пешонаашро пурчин кард. охир ту ба фикри Турахонов розӣ шуда будӣ, ки сохтмон ҷои ман нест? Анвар дар тааҷҷуб монда пурсид. ман розӣ шуда будам? самимона дар ҳайрат монда боз пурсид. кай? ба виҷдонам, ки ту хато мекунӣ. ман ҳаракат карда будам, ки туро ба рӯйхат дароранд. аз ростӣ мегӯям, ки туро дар сохтмон надида ҳайрон шуда мондам. рӯйхат мегӯӣ? сабр кун. вақте ба ту телефон карданаш, ман дар наздаш менишастам ку, гуфт Пулот боз бо ҳамон ҷиддият. рост, телефон карда буд. ба ман гуфт, ки ғамхор бошем, нисбат ба одамҳо раҳмдил шавем. касалии Пулот вазнин, ба сохтмон рафта чӣ кор мекунад, гуфт. гап ҳамон гурехта буд. сонӣ ҳанӯз ба як фикр наомада, якбора гӯшаки телефонро монд. ба ман вай гуфт, ки бо телефон ҳамин тавр гап зад, ки гӯё ту бо вай ҳамфикр ҳастӣ, гуфт Пулот. Анвар тааҷҷубкунон хуштак кашид. обо, артист! акнун ба ёдам омад. ман ба вай дар бораи як чиз гап мезадам, вай ба ман дар бораи чизи дигар. ҳардуямонро ҳам бо тамбураш бозӣ доронидааст. вай Пулотро дӯстона ба оғӯш гирифта, баъд аз китфаш як такон дод. аҷоиб ку, ҳоло ту хаёл карда гаштагистӣ, ки ман хиёнаткор, а? чӣ ҳам мегуфтам, ҷураи нағз. ман бо дили кушод ба наздат меоям. ту аз абрувонат барфу борон меборад. ту дар ҷои ман бошӣ чӣ кор мекардӣ? пурсид Пулот оромона. хайр, ман намеранҷам. туро ба шаст доштам, ҳеҷ гап не. аммо ман бо Турахонов ягон вақти дигар гапзанон мекунам. аз ин пеш ҳам бо вай чанд маротиба кашокаш карда будам. Пулот барои дӯсти асилашро барои ин қадар ба осонӣ хоин бароварданаш худро сахт коҳиш медод. дар назди Анвар худро гунаҳкор ҳисоб мекард. аммо аз ҳиссиёти гунаҳкорона дида, ҳисси хурсандиаш бениҳоят буд. дар дунё дӯстӣ ҳаст. дӯстии ҳақиқие ҳаст, ки он ба офтоб монанд. абрҳо рӯи офтобро муваффақатан медоранд, аммо онро аз нурпошӣ маҳрум карда наметавонанд.
ба таъсири ҳар гуна шубҳа ва тасодуфҳо афтида, аз дӯст умед кандан нашояд. Ту медонӣ Пулод, ман бояд ҳозир ба минтақаи ҳамсоя равам, гуфт Анвар ташвишомез. Биё, баъди кор дар ошхона вомехӯрем. Якҷоя хӯрок мехӯрем. Ту розӣ? Пурсида нашин. Ман розӣ, гуфт Пулод хандида. Эҳ, ман чӣ хел соддалав ҳастам, Анвар. Модарам мегуфт, ки одамро шинохтан душвор. Худат ёд мегирӣ. Анвар якдам ба хаёл рафт. Сонӣ як фикр ба сараш омаду тааҷҷуб карда пурсид. Медонӣ ба сари ман чӣ омад? Аз рӯи виҷдон ба ту гӯям, одамҳои нағз он қадар ҳам нобакорҳо бар ин ҳушёр нестанд. Нобакорҳо дили касро ба дараҷаи аъло медонанду тори нозуки онро дошта нохун мезананд. онҳо бе ин зиста наметавонанд. Аз камбудиҳои табиати инсонӣ истифода бурда, ба нияти бадашон расида, шуғли асосии одамҳои нобакор ва маккор аст. қасам ба виҷдонам, ки барои мубориза кардан бо ин гунаҳо аз онҳо дида ҳушёртар будан лозим. фаҳмидӣ гап дар куҷо? фаҳмидагӣ бар ин шудам, гуфт Пулод хандида. Хайр, ҷура, то бегоҳӣ. баъди ин вохӯрӣ бо Анвар худро Пулод чунон ҳис кард, ки ба қувваташ қувваи нав зам шудааст. шодмон гӯё бозикунон кор мекард. белаш худ аз худ ба хок меғутид. бегоҳӣ Пулод ва Анвар дар ошхона вохӯрданд, ки хаймаи брезентиро барои он мувофиқ кунонида, дар рӯзҳои обу ҳавои бад ҳамчун клуб истифода мебурданд. ошхона ягон намуде надошт. аз мизҳои дарози он, ки порча-порча доғҳои сиёҳи равған зер карда буданд, ҳамавақт бӯи бади туршӣ бо собуни ҷомашӯӣ омехта ба димоғ мезад. харакҳои аз тахтаҳои камбар сохташудаи он каҷу килеб барои нишастан нобоб буданд. Анвар ба харак нишаста, даст расонида диду норозиёна сар ҷунбонид. инро дидӣ? гур сӯзаду дег ҷӯшад, гуфта сохтаанд. аз дасташон ки баромад, бо он тарафаш кор надоранд. дар ин ҷо роҳату осоиш фикр накун, гуфт Пулод бепарвоёна. қасам ба виҷдонам, ки дар бораи роҳату осоиш гап заданӣ нестам. душвориҳои замони ҷангро рӯкаш карда, ноуҳдабароӣ ва бепарвоии одамонро гузашт кардан мумкин нест. ин гуна камбудиро гузашт кунӣ, зиёдтар шудан мегирад. Пулод назди ошпаз рафта, дар ду косаи сафолин оши палави бадпухтаро овард. оши косаҳо бисёр набошад ҳам, дӯстон андармони гап дер гоҳ нишастанд. вақте ки Пулод аз саргузашти худаш дар совхоз ҳикоя кард, Анвар ҷумчаро ба як тараф гузошта, ба тарафи ӯ рӯ тофта, гӯшу ҳуш шуд. о, намегӯӣ, ки ту бетонгар ҳастӣ? пас барои чӣ замин кофта гаштӣ? пурсид Анвар. канал кофтан ҳозир аз ҳамаи корҳо ҳам вазнитару муҳимтар. кори бетонгарҳоро осон гуфта хаёл мекунӣ? боз пурсид Анвар. бо канал кофтан баробар карда намешавад. дар ин кор тамоман монда мешавӣ, гуфт Пулод. андакист, барои ту чӣ муҳимтар аз ҳад зиёд монда шудан ё зиёдтар фоида расонидан? дар куҷо кор сахттар бошад, дар ҳамон ҷо фоидаам зиёдтар мерасад. Анвар аз ин гапи ӯ хашмгин шуд. аз куҷо ту ба ин фикр омадӣ, ки гӯё кори бетонгарҳо осон бошад? ту ин корро ёд гирифтаӣ, барои ҳамин ба назари ту осон менамояд. худат як ақлатро давонда бин, кореро ки дигарҳо наметавонанд, ту метавонӣ. ҳамин ки бошад, барои чӣ ҳунар ва таҷрибаи бетонгариятро ба замин мезанӣ? барои ин ҳунарро ба ту ёд додан чӣ қадар вақт, чӣ қадар зур сарфа карданд. рав акнун аз рӯи касби худат кор кун. ё ту нишон додан мехоҳӣ, ки чӣ қадар сахтӣ мекашӣ? гуфтан мехоҳӣ, ки
бинед ман чӣ гуна қаҳрамон ҳастам. Аз рӯи виҷдон ту дар бораи худат фикр мекунӣ, на дар бораи фоидаи кор, гуфт Анвар. Пулот ин гуна ранг гирифтани масъаларо хаёл ҳам накарда буд. чашмони вай аз тааҷҷуби самимӣ калон кушода шуданд. Ман дар бораи худам ва ту чӣ шуд? Хайр набошад ба фикри ту ман ҳам белгирам будааст. аз рӯи виҷдон гӯям ин аз ташвиқоту тарғибот душвортар аст. боз ранҷишомез гуфт Анвар. Пулот табассум кард. ту имрӯз кор кардӣ, худам дидам. хайр чӣ шудааст? тоқат карда натавонистам. лекин ман агитатор таъин шудаам. супориши партияро иҷро карданам фарз. аммо дар сохтмон бетонгарҳо боз ҳам заруртаранд. ихтисоси камёфт. ҳаҷми корҳои бетонрезиву бетонхобонӣ то рафт зиёд мешаванд. дар ин бора ту фикр карда бин. фикр мекунам. шояд гапи ту дуруст бошад, гуфт Пулот. Анвар ҷумчаашро ба коса андохта биринҷҳои боқимондаро чида хӯрдан гирифт. боз ош пурсем медода бошанд? расо ҳам гурусна монда будаам. аз хӯрок танқисӣ мекашем, гуфт Пулот. гапат рост. хӯрокатон нағз не, бемаза. ҳар чӣ диҳанд мехӯрем, шикоят намекунем. аҷаб одами ба ҳар чиз қаноат мекардагӣ будаӣ, гуфт Анвар ранҷида. дар минтақаҳои дигар хурду хӯрокашон нағзтар. колхозҳо ҳар қадар ки тавонанд барои таъминоти одамони дар сохтмон будаашон кӯшиш мекунанд. аммо кас намефаҳмад ки ба шумо чаро ин қадар хӯроки бад медода бошанд. ту бошӣ комсомолу ба ин бетартибӣ аз паси панҷа менигарӣ. каттагиатро бина, шикоят намекунем будааст. ба фикри ту чӣ кор кунам? пурсид Пулот. бо камбудӣ оштинопазир бош. ҷура, ман дар ҷанг будам. ба ҷуз тарсончакӣ ҳамаи камбудиҳоро бахшида метавонистам. он ҷо ҷанг буд. бо вуҷуди ин ба ту бояд гӯям ки ба ҳақ будани худам он қадар бовар намекардам. аз ҳама кори бадтарин сангпушт бар ин ба зери косаи худ пинҳон шуда ба ман нарас, ман ҳам ба ту намерасам гуфта гаштан аст. аз рӯи виҷдон гӯям ту ҷавони шикастнафс, бо об ҳам қаноат мекунӣ. аммо дар бораи дигарон фикр кардан лозим. мебинӣ ки одамони қувваташонро дареғ намедоранд, кор мекунанд, аммо хӯрокашон бад, дар зери коса андаке медиҳанд. ман бехабар нестам. хӯрокворӣ чӣ қадар ки лозим бошад мефиристанд. ин аниқ. ба кадом ҷиғилдон медарояд, ман ба ин кор машғул мешавам. ба фикрам дар ин ҷо ба ҳаққи бинокорҳо ягон кас татовул мекунад. эҳтимол ин мудири хоҷагии шумо бошад. Пулот як лаҳза ба фикр рафту баъд илова кард. чанд бор дидам ки нонро бурида шарақи ба палаи таразу мепартояд. палаи тарафи нон поёну санг боло мешавад. як бор як мардак, номаш Сафаралӣ, дуруст баркаш фиреб мекунӣ, гӯяд: вақтро нигар, аробатро каш, намебинӣ аз пасат чӣ қадар одам дар навбат, гуфта дағалӣ карда буд. баъзеҳо ба вай гап задан ҳам метарсанд. ту бошӣ тамошо карда истодӣ, гуфт Анвар. чӣ кор кунам буд? як худи ман бо Махсумча баробар шуда метавонам. вай Турахоновро дорад. ҳа, нон зиёдатӣ монад, куҷо мебарад, намедонӣ? аз куҷо донам, гуфт Пулот. ана дидӣ, намедонӣ. ба фикрам дар бозор мефурӯшад. ба ман гӯшакӣ карда гуфтанд. вай манфур ҳаққи бинокорро дар бозор мефурӯшаду ману ту хомӯш мегардем. ӯро доштан кори ману ту. Анвар ва аз паси ӯ Пулот аз ҷой бархостанд. онҳо аз ошхона берун ба шаби салқини пурситора баромаданд. Пулот салқинии ҳаворо ҳис карда китфонашро дар ҳам кашид. инро Анвар пай бурд. биё ҷура, хона ба хона равем. шабона то рафт салқин мешавад. ҳа нагуфтам мебинӣ ки сармо хӯрдӣ. ҳеҷ гап не, ман обу тоб ёфтагӣ, гуфт Пулот.
мон каттагӣ накуну равон шав. Гӯён Анвар китфи Пулодро дӯстона як такон дод. Хайр, дӯстам, то дидана. Пулод ба заминкани худ равон шуду як ба қафо баргашт. Анвар кадом як сурудеро замзамакунон ба соҳили канал мерафт. дери нагузашта қадди на он қадар баланди вай дар торикии шаб аз назарҳо ғоиб гашт. Пулод ҳам ба заминкани худаш шитобид.